ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, шогирдони азиз, саломи гарму ҷӯшони ман аз Самарқанд ба шумоён. Ман ҳозир дар Самарқанд ҳастам, яке аз сарзамини бузургтарин, яке аз мардуми бафарҳангтарин, мардуми таҷрибаи калон доранд. Ҳама соҳа ба ҳам соҳаи тиҷорат ба ё ҳам соҳаи илм ба ё ҳам таърихи калон доранд. Яке аз сарзамини бақувваттарин миллати хуби тоҷикое ки мо дар инҷо бисёр ҳастанд. Хеле ҳамватанони азизу гиромӣ, ин дарс мехоҳам ки гап занам дар бораи донишҷӯён. Мехоҳам ки ин дарс барои фоида биёрад барои именно донишҷӯён, мардуме ки довталаб ҳастанд, мардуме ки донишҷӯ ҳастанд, студентое ки мехоҳанд ки хонанд, абитуриент ҳастанд. Барои ҳамонҳо ҳамватанони азизу гиромӣ, донишҷӯёни муҳтарам, якчанда маслиҳати хубе ки мехоҳам ки ба шумо диҳам, якчанда маслиҳатҳои хубе ки мехоҳам ки барои шумо фоида орад дар ҳаёту зиндагии шумо. Якум коре ки шумо бояд ҷавонон фаҳмед, ҷавонон дар майяи саратон қабул карда гиред, ин чи аст? Ин оне ки шумо ҳамагӣ агар ки дутта ҳамин ресурс бошад, ресурс гуфта мо чиза мегӯем, ашёи хоми барои муваффақ шудан. Яктаи ҳамин вақт аст, дуюмаш пул ҳаст. Вақту пула ки одам якҷоя истифода кардана ёд гирифт, вақте ки инсон вақт ва пула якҷоя кор фармидана метод, вай албатта муваффақ мешавад. Вақте ки шумо донишҷӯ ҳастед, вақте ки шумо довталаб ҳастед, то есть абитуриент ҳастед, дар ҳамин муддат шумо ба мумкин ки пул бисёр набошад. Не ки шумо чӣ доред? Не ки шумо вақти бисёр доред. Ана ҳамон вақтатон агар ки шумо правилно истифода кардан тоед, дар ҳамин ҷавониятон хеле бисёр ба ояндаи шумо фоидаи калон мерасонад. Вақте ки шумо ҳамин вақтатон дар ҷавониятон агар ки ҳамин як соат ё ки як рӯз бекор гузаронидед, вақте ки шумо аз паси мақсадатон нарафта, аз паси орзуҳотон нарафта, ҳамин як соат ҳар рӯз бекор вақтатона гузарондан гирифтед, ин чи дар оянда дар ҳаёти шумо сахт мушкилӣ мебиёрад. Дар ҷавонӣ бояд ки шахсият созед, бояд ки як фундаменти бақувват созед, пойгаҳи бақувват созед. Анамун пойгаҳ барои сохтан вақтатона куҷое ба ки шумо истифода мебаред, вақтатона куҷое ба ки шумо сарф мекунед, ҳавай нишондоде оне аст ки шумо ҳамина сохтан тавонисту ё не. барое ки 20 соли ояндаи худатона бинед, барое ки 20 соли оянда шумо фаҳмед ки ҳамин 20 соли оянда чӣ хел зиндагӣ мебарам ман, шумо бояд ки ҳозира рафтори имрӯзатона нигоҳ кунед. Рафтори имрӯзаи шумо, тарзи зиндагии имрӯзаи шумо, кору боре ки имрӯз шумо мекунед, ҳамин нишонаи онест ки шумо баъд аз 20 сол чӣ хел зиндагӣ мекунед. Агар ки шумо имрӯз ҳар рӯз 1 соат 2 соат спорт ба машғул бошед, баъд аз 20 сол мумкин ки шумо спортсмени хуб шавед. Агар ки имрӯз шумо 1 соат 2 соат дар болои худатон кор карда истода бошед, илмҳои нав омӯхта истода бошед, забонҳо омӯхта истода бошед, ин маълум аст ки баъд аз 20 сол шумо чӣ хел зиндагӣ мекунед. Агар ки шумо имрӯз аз болои худатон 1 соат 2 соат кор кунед, музыка омӯзед, чӣ хел кадом инструмент ба кор кардана, ё ки рассоме ба, ё ки инженере ба, ё ки финансисте ба, ё ки любой кори дунё ба, баъд аз 20 сол маълум аст ки шумо ҳамон соҳа ба муваффақ мешавед. Ин гуфтагии ман чи аст? Шумо вақтатона куҷо ба сарф кардастед берун аз дарси мактабиятон. Берун аз дарси мактабиятон вақте ки худатон ба мемонад, ҳамон вақта куҷо ба сарф карда истодед. Ана ҳамон нишонаи баъд аз 20 сол ҳаёти шумо аст. вақти мактабия шумо маҷбуран дарс ба мегузаронед. Мо ин чиза медонем. вақти мактабия шумо аз сабабе ки падару модар талаб мекунад, мактаб талаб мекунад, шумо аз маҷбурия ва фақат дарс ба мегузаронед, мо ин чиза медонем. Не ки вақте ки берун аз мактаба чӣ ба сарф карда истодед, ин ҳамон ин фундаменти ина шумо аз куҷо мегиред? Аз рӯи фаҳмиши худатон, аз рӯи мишлении худатон. одам фаҳмишаш чӣ ба мерасад, вақташа ҳамонҷо ба сарф мекунад. барои ҳамон шумо бояд ки аввал чизе ки ҳамина фаҳмед, хоҳе ки ояндата бинӣ ки баъд аз 20 сол умрат чӣ хел мегузарад, бин ки ҳамин рӯз дар даври ҷавонет вақтата чӣ ба сарф карда истодӣ. вақте ки ман мебинам ки ҷавоно вақташа бисёртар хоб мерад, таи аддиёл ба мегузаронад,
ё ки бисёртар ютуб ба шиста кино тамошо мекунад, ё ки бисёртар соцсети ба шиста суҳбатҳои нодоркорӣ ба критикаҳои нодоркорӣ ба як чизҳое ба ки вақташа гурзонда истодааст ки ҳамин чизҳо вай ба ягон фоида намебиёрад дар оянда, не ки зарар точно мебиёрад. мумкин ки шумо ина ҳозир ҳис намекунед, не ки дар оянда баъд мефаҳмед. ман куҷо ин чиза медонам. вақте ки мактаби миёна мехондем, мо ҳамин ҳамсинфҳои ман дар зимистон бисёраш яхмолакбозӣ мекард. бисёр ҳамсинфҳои ман яхмолакбозӣ мекарданд. дар ҳамин кӯҳистон оба сар медодану дар як дараи овул мерафтаги ҷо, ҳамон ҷо оба сар медоданд, об ях мешуд роҳ, ҳамон роҳ ба яхмолакбозӣ карда мегаштанд. мо ба он хел кӯҳистон мана ин хел санкау лижа ин хеле гапо набуд, кардон буду лижаошуну ё ки слафану мана ин хел чизҳо. тобистон бошад доимо футболбозӣ карда мегаштанд кӯчаба, бисёраш. тобистон бошад бисёраш ҳамин площадки мактаба берун аз дарси мактаби ҳар бегоҳ футбол ё волейбол мана ин хеле буд. ман вақт надоштам ки ҳамин кора кунам. ҳамин агар ки як маҳ ба ягон бор ман агар пеш ҳамоно меистодам, ҳама ҳамсинфҳом қатъи уже бела кори калон будӣ. ман ба вақтам набуд. чӣ ба вақт набуд? чӣ ба ки ҳам мактаб мехондем, аълочӣ хондан дар кор буд. ман мақсад доштам ки аълочӣ тамом мекунам. дуюмаш ин ки вақте холӣ набуд аз сабабе ки ҳамин зиндагӣ ба сари ман буд. агарода дидан дар кор буд. тобистон ба кори агарод, барои ҳезум, барои алаф, барои чӣ мерафтем кӯҳистон ба аз паси гову мол. аз зимистон бошад гову мола хӯрок додан дар кор, баъд таи поша тоза кардан дар кор, хӯрокаша задан дар кор. ман ҳамин баъд ман дополнительно бисёр китоб мехондам. ҳамин библиотекаи мактабия чор як қисмаша ман хондаги дар мактаб меёна. бисёртар ман классикоа меомӯхтам. бисёртар классико ман ба ёрдам кардаги ҳофизу хайёму дигаро саидои насафию абдураҳмони ҷомиу ҳамин ман бисёр хондаги классикои хутомо, классикои русо, толстой, дигар датсиевский, максим горкий, ҳамин ман бисёраша хондаги мактаби миёна ба. ман барои чи ин гапҳоя гуфта истодиам? вақт шумо ки студент бошед, шумо ки донишҷӯ бошед ё ки абитуриент бошед, довталаб бошед, шумо бояд ин чиза фаҳмед. ана бисёр одамо мегӯяд ки вақт намеёбам, вақтам намерасад. ин гап дурӯғ аст, бачаҳо, ин гап дурӯғ аст. ҳаёти одам проходим аст. мо проходим аст мегӯем, ҳамин як чӣ гум дальний производственный моменташ истеҳсол мешудаги вақтатон ҳамин эффективат 24 соат аст. ин ранги труба бинед, ҳамин як хел об мегузарад ку труба ба ҳамин ҳаёти одам фақат ҳамин 24 соат проходим аст дорад. мумкин пушта нигоҳ кунед, мумкин 20 соли умртон гузаштаги аст, ё 22 сол, ё 18 сол, ё 15 сол, намедонам чанд сол. Неканем байн ба ҳамин ҳар рӯза настоящее время. Нигоҳ кунед. Умри гузаштагитон это прошлое, умри гузашта. ана умри ҳозиратон настоящетон ин ҳама вақт 24 соат қати мегузарад. Календарный год 24 соат қати ҳар рӯз гузашта истодааст. оянда умратон мумкин 50 сол аст, 100 сол аст, 70 сол аст, мо вай намедонем. ина фақат худованд медонад. мо умри гузаштатон намедонем, умри ҳозиратон намедонем, настоящее. Неки медонем ки вай ҳама вақт 24 соат мегузарад. ана вақте ки одамо мегӯяд ки ман вақт надорам, ин гап дурӯғ аст. чӣ ба дурӯғ аст? чӣ ба ки одамо намефаҳмад ки умри ҳамин настоящеш ҳама вақт 24 соат гузашта истодааст. шумо 10 солагитон ба 24 соат вақт доштед як сутка ба, 20 солагитон ба 24 соат вақт доред як сутка ба, 50 солагитон ба 24 соат вақт доред як сутка ба. ягон одам аз 24 соат вақт зиёд надорад ё кам надорад. ҳамон ба як хел. ин мазмуни он дорад ки вақте ки шумо ягон чиз успеҳ намекунед, мегӯяд ки вақтам намерасад ё успеҳ накарданам. ин мазмуни он дорад ки шумо ҳамин системаи важността нафаҳмидаст, приоритета нафаҳмиданед. чӣ заруртар аст, чӣ фоиданактар аст, чӣ муҳимтар аст, чӣ волотар аст, ҳавая шумо фарқияташа ҳис накарданед. барои ҳамон шумо бояд ки ҳамон 24 соат ба худатон ҷо кунед ҳамон корое ки ояндаи ҳаёти шумо месозад. аввал ҳамон кора ҷо кардан дар кор. мумкин моментально ё ки сразу вай ба натиҷаша наметавонед дидан, не ки дар оянда ҳаёти шумо ҳаво месозад. барои ҳамон вақт аввал ҳамин чизҳо ба ҷудо кунед. барои шахсияти худа сохтан, барои мутахассиси бақувва шудан, барои номи худа сохтан, барои обрӯи худа сохтан, барои саломатии худа нигаҳ доштан, барои нақшаи ҳаётии худа сохтан. аввал ба ҳамин чизҳо ба вақт сарф кардан дар кор.
بعد وقتی که خالگیتون موند دیگر چیزهای دیگر و دیگر چیزها. بعد دیگر وقتا کار به صرف کردن در کار یک قسمشه کاری که همه امروز کار کردن در کار که و شما به نتیجه تیاد و همه امروز زندگیتون گذرد. نه که وقتی اساسی در جای یکم مونید همون چیزی که شخصیت شما میسازد. как личность شخصیت شما همچون متخصص همچون پروفسیونال در جای یکم مونید. برای همون وقتی که بعضی آدم میگوید که وقت ندارم این گپ دروغ است. یکمین چیزی که میخواستم که همچون دانشجو شما فهمید این همین که حیات گذشته شما چند سال شما میدونید حیات نستایش شما هر روز 24 ساعت میگذرد. برای همون اگر که شما گمان کنید که من بدتر وقت خالی آبم یا که بدتر دستم خالی شد میکنم فلان کارا این کار خطا هست. شما همین روز سر کرده باید که همین 24 ساعت ثمراناک استفاده بردن یاد گیرید که خودتون شخص افکتیو نشید. نگاه کنید بعضی آدم‌ها 70 سال عمر دیدگی نه که حیاتش به موفق شدگی نیست. بعضی 90 سال نه که یگان کار کردگی نیست. بعضی آدم‌ها 30 سال نه که دنیا میشناستش. بروسلی بینید 33 سیبمی همین خیلی به برآمد. بروسلی تمام دنیا میشناستش. درست می؟ بسیار اوچانی عالم‌ها بینید بسیار گرویا بینید تمام دنیا با همش همین خیل 30 سال 50 سال عمر دیدگی هستند نه که 70 سال نه که ده همه 50 سال 70 سال دنیا با یک دیگرگونی آورده است. نگاه کنید نه بعضی وقت یک کتاب آدم دیگه میکنند بعضی وقت یک مصلحت و حیات آدم دیگه میکند نه که بعضی وقت یک آدم دنیای دیگر میکند یک تا حیات دنیای دیگر میکند ممکن همون آدم شما باشه. برای همون دانشجویان عزیز داوطلبان عزیز نقص دقت کنین گفتگیم با شما همین وقتی که استراتژی شما من خیلی بلند دوم چیزی که میگم که یاد گیرید استراتژی شما باید من خیلی باشه از 15 ساله تا 25 سالگیتون یا تا 20 همینطور ماکسیمم آموزید علم گیرید از 25 تا 30 خطای بسیار کنید هیچ گم نه اشیب کم کنید کردن گیرید خطا هم کنید کردن گیرید تجربه گیرید کردن گیرید هیچ گم نه زاتو یاد میگیرید همون خطای ها در کارای همون خطای ها هم لازم است چرا که همون خطا هم زینه پایه میشد برای که شما موفق شوید هیچ گم نه تجربه کردن گیرید از 30 سالگی بالاتون 30 سالگی با که آمدید شما باید که یک سیلنی موفق آدم یافته قبطش به کار کنید لیدر ویبرات کنید یک لیدر ویبرات کنید که قبط یابه همچون استازتون شود همونا از 30 سالگی تا 40 سالگیتون ماکسیمال درآمد سازید بیزنس سازید درآمد سازید موفق شوید شما باید که درآمد سازید از 30 سالگی تا 40 سالگیتون اوج شما 40 با که برآمدید فرزنداتون 15 ساله 10 ساله 3 ساله 5 ساله من خیلی میشد انامو 3 سال من با که برآمدید اوج شما درآمد دارید که انامو فرزند علم خوب تید درآمد دارید که اوج گویم دنیا نشون تید شرایط دارد من همین خیلی کردم این استراتژی من وقتش به خودم بکرده بودم رزولتات داد برای همون من تجربه خودم مصلحت داده استودیم از 40 سالگی تا 50 سالگیتون ماکسیمم فرزندتا با ولاجید کنید که فرزنداتون دنیا نشون تید علم خوب تید بهترین علم تید و با این به هست ضرور دستتون درازتر شود و درآمدتون زیادتر باشد همین مدت با از 40 سالگی 50 سالگی یگان جا نروید دیگر از این کار اون کار کنم اوای کار این کار کنم کردن نگرده که وقت کمای شما همون چیزی که نقض یاد گرفتید همون چیزی که از 25 تا سال تجربه کردید و از 30 تا 50 آموخت نزد یگان سیلنی استاد با سیلنی لیدر با همون ماکسیمال ترقی داده پیش بردن گرید تو از 40 تا 50 سالگیتون ماکسیمال شما باید که خودتون انکشاف تید و میروا شوید از یک کار دیگه من نگذارید که وقت نمیرسد اسپید نمیکنید از 50 سالگی با هم پارالل از 40 تا 50 فرزندتون نقصر ولاجید کنید فرزندتون با از 50 تا 60 کار جمعیت بتید کار دولت با کار جمعیت با социальный آدم شد خلق با خدمت کنید ماکسیمال چه که اوج فرزنداتون دنیا نشون دادید علم با اوج боли самостоятельный شدن خودتون اوج самостоятельный هستید همه چی های خدا با شکر فکر خلق کنید فکر خداوند به خدمت کنید این کارا کنید ابا 60 بالا از برای خودتون زندگی کنید گردید دنیا با برای خودتون زندگی کنید از 60 بالا نمیره ها باید یاردم کنید دستگیری کنید
аз ёшитун ҳамин хел схема худатун ба калатун ба ҷо кунед. Ҳамин чи ман ба сахти ёрдам ка вақташ ба. Бо мегум далше. Профессионалия ба қувват шудан дар кор. Беҳад зарур. Сеюмин чизе ки шумо бояд кунед. Вақте ки выбор профессия мекунед, агар шумо довталаб бошеду выбор ҳамон мутахассиси хуб шудан мехоҳеду ҳамон выбор профессия мекунед, то есть интихоби касб мекунед, ҳамон касбе интихоб кунед ки да оянда шумо ба ёрдам кунад чӣ хел инсон будану чӣ хел зиндагӣ кардана. Чӣ хеле ки шумо зиндагӣ орзу доред ки ҳамин касбатун ҳамон зиндагии шумо ба таъмин кардан тавонад. ба фикри падару модар, ба фикри тағои амак наравед. Падару модар бисёр мегӯн мо ба ки бача ман духтур шудан мехостам, натоистам, ту духтур мекунам. Писара, духтарам, ман актёр шудан мехостам, актриса, мехоҳам ки ту актриса шӣ. Ман мехоҳам ки ман журналист будам мехостам, нашуд, мехоҳам ки ту журналист шавӣ. Обши ман намехед. То есть падару модар орзуҳое ки худошо амалӣ кардан натавонистанд, ҳавая ману шумо ба майни сарамо ба гуфта ҷо мекунанд. Худованд мо ба дигар ҳунара додагӣ, не ки падару модар дигар чиза мо направление метиҳад. Барои ҳамон ман намегӯям ки сухани падару модара нагиред. Ман мехоҳам ки шумо худованд таланти додагӣ, худованд ҳунари додагӣ худотон ҳава ёфта кор кунед. Чиба ки худованд шумо барои ҳамон кор сохтагӣ, барои ҳамон шумо ҳамон соҳа анализ карда буреду ҳамон мактаби меёна бам кадом предмето шумо ба осон аз худ карда мешавад, то есть легко даётся вам. Кадом предмето математика ме, физика ме, кадомаш ҳамон чиз адабиёт аст ме. Шумо диданатон дар кор кадом предмето, кадом фанҳо шумо ба осон дода мешавад шумо ба шумо азоб намекашед, худотонро маҷбур намекунед. Шумо ба осон ҳава аз худ кардан. ҳамон направление ва мумкин ки шумо ба худованд талант додагӣ бошед. Хай унҷа ёбед дута китоби мана хонед, мои гениальный ребёнка, русишба, тоҷикишба чӣ мешавад? Кудаки нобиғаи ман ёфта хонетон, дуюм китоби ман как найти свою сильную сторону. Ин дута китоби ёфта хонетон, чӣ хел худованд таланта додагӣ ёфта омӯзед, ҳамон направление ба профессия вибор кунед, ҳамон направление хонед. Значит ман чӣ гуфта гап? Шумо бояд ки дигарро копировать накунед. Ҳамон мутахассисе шавед ки чӣ хел зиндагӣ кардан мехоҳед, ҳамин илматону ҳамин ҳунаратон шумо ба ёрдам кунад ҳамон хел зиндагӣ созед худатон ба фарзандҳотон ба. Сеюм бо ҳамин чи ба як чизе гуфтани ҳастам ки ҳамон направление вибрат кунед, интихоб кунед ки оянда барои халқу, барои ватану, барои одамизод чӣ хизмат кардани ҳастед, ҳамин соҳатон, ҳамин мутахассис шудагитон шумо ба ҳавай сабаб шавед ки ҳамин кора кардан тонед. Ман психолог шудам ёки бизнес менеҷер, то есть бизнес наставник шудам, чиба ки ҳамин чи ман ба ҳамон соҳае ки орзу дорам вай ман ба ёрдам карда истодай. Чӣ хеле ки мехостам ки дунёя гардам ман гашта истодам, ҳамон профессия ман ба ёрдам кардан ҳамон чиба. Чӣ хеле ки мехостам ки халқам ба хизмат кунам ман карда истодам. Чӣ хеле ки мехостам ки мисол як сабаби муваффақ шудани дигаро бошад, ман ҳамон кора карда истодам. Барои ҳамон профессия вибор кунед ки да оянда чӣ хизмат кардани ҳастед шумо, халқ ба ё ватан ба ё дигар худованд ба ҳамон чиз сабаб шавад. ҳамон профессия шумо сабаб шавад. Профессия ҳам ту вибра накунед танҳо барое ки даромад тиҳад ки зиндагӣ мегузарад. Даромад тиҳад ки просто фарзандҳом гушна намонанд. Профессия танҳо барои ин вибрат кардан мумкин не. Бояд ки профессия шумо вибрат кунед ки шумо ҳаёт ба реализовани одам шудан тавонед. То есть одами мукаммал, инсони комил шудан, инсони чӣ гӯям тараққӣ карда, инсони ҷаҳонгир шудан ба ҳамон профессия шумо ёрдам кунад, ҳамон касби шумо. ин сеюм чизе ки мехоҳам гӯям шумо ба донишҷӯён. чорум чизе ки мехоҳам шумо ба гӯям, ҳамон направление ки вибор кардед, фаҳмидед ки ҳамин направление шумо ба ёрдам мекунад дунёгир будан ба муваффақ шудан ба, ҳамон соҳа ба устоза ёбед. ҳамон соҳа ба устоза ёбед ки ҳамон соҳа ба уже муваффақ аст, уже дунёгир аст, уже натиҷаҳои калон додагиай. ҳамон соҳа ба устоза ёбед. шумо ба устоз дар кор. Хотиратон ма дошта истед, у каждого героя есть наставник. У каждого чемпиона есть тренер.
диққат кардестед? Ҳар як одаме ки герой шудагӣ, герой, кадом инсоне ки ҳамин герой, вай намедонам ҷаҳонгир аст, известный, вай албатта устоз дорад. Ягон одам ҳам ту худаш герой намешавад. Кадом спортсмене ки дунё ба чемпиони дунёӣ шудагӣ аст, вай тренер дорад. Ман ягон спортсмена надидам ки бетренер дунёгир шудагӣ бошад, чемпион шудагӣ бошад. Агар шумо хоҳед ки чемпион шавед, шумо ба ҳам тренер дар кор, устоз дар кор. Барои ҳамон вақте ки ҳамон направление выбор кардед, устоз заёбед. Ин чӣ гуфтагам? Вақте ки шумо студентату хонданед мактабба, вузба, берун аз дарси мактаби, берун аз дарси ҳамон вуз, то есть мактаби олӣ, шумо бояд ки албатта дополнительни урокҳо гиред аз ҳамон устозатон. Худатонро тайёр кунед бояд. Таҷриби бисёр гиред. Хонда қативай кор кардан гиред. Хонда қативай кор кардан гиред. Таҷриба бисёр кунед. Саволу ҷавоба бисёр кунед. Рафта кор кунед. ҳамкорӣ бисёр кунед. Баъд коратон хеле пеш мебаравад. ин чорум чизе ки бояд шумо кунед. Значит, чорум чиз гуфтам ба шумо, ба устоз ёбед. Фаҳмида гиред ки у каждого героя есть наставник, у каждого чемпиона есть тренер. Бе устоз шумо пеш намеред. А хотиратон пир доштанатон дар кор. Пир беҳад зарур. Панҷум чизе ки мехоҳам гум, агар ки шумо дидед ки лаёқататон хуб аст, шумо дидед ки ҳамон чи ба талаботатон, ҳунаратон хуб аст, сарфи назар падару модар пул доранд ё не, сарфи назар шароит дорад ё не, мақсад гузоред ки заграница хонед. Мақсад гузоред ки давлатҳои хориҷӣ рафта мехонам. Шумо ман ба ҳам шароит набуд, ман ба ҳеч ки як таксума надодай. Мақсад гузоред ки агар ки шумо ҳис мекунед ки худатон ба талантай, ҳис мекунед ки худованд шумо ба ҳамин хел қудрат додагиай, фаҳмиш додагиай, илм додагиай, наистед, ягон майда наистед. Гапи мана дуруст фаҳмед. Рафта обязательно заграница хонед. Пул бояд сабабе нашад ки шумо аз бепулия ҳаёти дигара интихоб кунед. Не, мумкин не. Пул бояд сабабе нашад ки шумо аз бепулия ягон кори дига баравед. Ҳеҷ мумкин не. Ман пул нест барои ҳамон хондана партофтам. Пул нест ман фалон ҷо рафта кунам. Не, ин хеле мумкин не. Шумо бояд ки агар ки дидед ки ҳамин ҳунартон ҳасту чи аст, ният кардан гиред. қуввати одам нияташ ба. Ният кардан гиред, худованд шароита шумо ба тайёр кардан мегирад. Одаме ки илм ба талаб кунад, нияти пок дошта буд, муроҷиат кунад Парвардигор ба гуд, Худою Худовандо, ман ба ту ҳамин ҳаваса доди дар дилам, ҳамин ҳунара доди дар дастам, ҳамин шафқа доди. Ман мехоҳам ки ҳамин илма халқу Худованд ба ободии мардум истифода барам. Ман ба роҳбарӣ кун касбу кори ман ба сабабгор шав, ман ба як шароите ки ҳамин илма ба пеш тараққӣ додан том, пеш ба бурдан том. Бовар кунед, сахт муроҷиат кунед, ага шумо мебинед ки Худованд як шароите месозад ки одаме пайдо меша ки шумо дастгирӣ мекунад, устозӣ мекунад, як совет метиҳад, маслиҳат метиҳад, шароит пайдо мешавад. Мумкин ки шумо пул кор мекунед, худотон пули худатон қитрафта мехонед. ҳамин чизҳо мешавад. шумо ҷо бовар карданатон дар кор. Барои ояндаи худа сохтан, худ ҳаракат кардан дар кор. ман ҳамин хел кардаги вақташ ба. Вақте ки фаҳмидам ки ман бояд хонам, ман бояд ки талантливе бошам, пул набуд, шароит набуд, нушто пул нест. Калла ҳаст коха. Орзу ҳаст, майни сар ҳаст, фаҳмиш ҳаст, меҳнат кардан метоӣ, вперёд, ба пеш. Тамом. ин панҷум чизе ки мехоҳам ки фаҳмед. шашум чи? Вақте ки хонда тамом кардед, дар давлатҳои бегона таҷрибаи корӣ кунед. Таҷриба ҳамунҷо гиред. Таҷриба унҷо онова хеле пешрафтаги давлатҳо ҳастанд. Дар соҳаи тиб, дар соҳаи маориф, дар соҳаи инженерия, дар соҳаи энергетика, дар соҳаи IT технология, дар тамоми соҳаҳо шумо бояд ки таҷрибаи кория ҳамунҷо багиред. Структурное мышление бояд ёд гиред. Системно кор кардана ёд гиред. Творческое мышлениятона зиёд кардана бояд ёд гиред. Таҷриба ба. Таҷриба хатти кор кунед. Кор кунед, компанияи беҳтарин ба рафта кор кунед. Маслиҳати ман шумо ба ин. 3 сол, 5 сол, 7 сол кор кунед. баъд як қисматон. ин шашум чизе ки мехоҳам шумо багум. Шашум чизе ки мехоҳам шумо багум. Шашум хондан буд. Ҳафтум чизе ки мехоҳам шумо багум. Таҷриба ҳамунҷо багиред. Давлатҳои заграница, давлатҳои пешрафта таҷриба гиред. Ҳафтум чизе ки мехоҳам гум. ҳаштум чизе ки мехоҳам гум шумо ба. Вақте ки ҳамунҷо хондед, ақаллан 5 та фарзанди тоҷика дастгирӣ кунед ки
ранги шумо рафта хонад. ҳаштум чизе ки мехоҳам шумо магӯм, ақаллан 5 та миллати мо ба хизмат кунед. 5 та бача, шумо духтури беҳтар шудед, ҳамонҷо ба таҷриба гирифтед. 5 та духтура омада аз дарони ҳамин талабои студентою талабои мактабу ҳамино санҷиш гурзунда, ҳамаша не 5 та фаҳмиш доштагиш ба пример шавед, худатон намуна шавед, таҷрибаи кортуна нишон диҳед. гӯед ки ту духтури беҳтарин шудани бошӣ, ман ту ба дастгирӣ мекунам, мана аз ҳамин пайраҳаи ман рафтагия ту рафтангӣ. Ино тарбия карда, аста бурда, роҳ нишон дода карда хононед. ақаллан 5 каса хононед. Сабабгори дигаргунии ҳаёти 5 инсон шавед. ин беҳад зарур. ақалла ҳамин кора кунед. агар ки ҳар як фарзанди тоҷике ки имрӯз муваффақ аст, як кас соҳиби савдо ба, як кас соҳаи тиб ба, як кас соҳаи кино ба, як кас соҳаи китобнависӣ ба, як кас соҳаи инженерӣ ба, як кас соҳаи технология ба, як кас дигар соҳаи продажа ба, як кас соҳаи маркетинг ба, 5 та фарзанди тоҷика тарбия кунад, як 10 сола ба Тоҷикистон гулгулфишон мешавад. ки ободӣ мекунад Тоҷикистон ба? Кадр, мутахассис лозим, мутахассиси хуб лозим. ин ҳаштумин коре ки бояд ки ҳар як ману шумо ҳамчун қарзи ватандоре, қарзи миллат, қарзи ҳамин пеши шири модарин хурдаги мо бояд ки мо ҳамон қарза бояд ки одам адо кунад. агар не чӣ хел мемуред мебаравед шумо? чӣ хел шумо намефаҳмам, баъзе мардума намефаҳмам ки чӣ хел шумо дар дигар давлатҳои пешқадам зиндагии хуб, шароити хуб зиндагӣ доред, не ки медонед ки ҷиянату хоҳарату додарат азоб ба зиндагӣ дорад. ҳамон нона гулаи баъзе одамо чӣ хел мегузаранд, ман намефаҳмам. барои ҳамон ману шумо ҳамамо ҳамин қарзи ватандорию миллатдорима кардам дар хай малаш бегуна ба намехоҳӣ кардан, ақаллан авлоди худат бакун, хештабори худат бакун, ҳамдеҳаҳои худат бакун, майлаш бегуна ба намехоҳӣ кардан, ақаллан ҳамин кора карданат дар кор. ман донишҷӯна шумо мехоҳам ки ман дидед шахсҳои вай ба муроҷиат накардам, одаме ки уже муваффақан ё куҷоба, чиба ки ман 1 сол аст гуфтанам мардуми муваффақ ба ки омада Тоҷикистон ба як чӣ кун, ақаллан 2 та дарахшон ё ки як корхона соз. баъзеш мефаҳмам, баъзеш намефаҳмам, не ки ман кардам мегирам. не ки шумо ки донишҷӯ ҳастед, ҳамин хеле орзу кунед. вақте ки мо ҳамамо ҳамин хеле орзу кардем, аста ояндаи ватанамо бовар кардем, мо ва сохтан мегирем, ватанамо месозем, аста миллатамо месозем, кам. бо ҳаштум, ин нӯҳум чизе ки бояд шумо кунед. нӯҳум чизе ки як қисматон вақте ки шумо ҷотон ба бурда 4 та 5 каса ҷо кардед, ва хондана сар кардед, баъд гашта биёед ватан ба хизмат кардана сар кунед. ин беҳад зарур ай. як қисматон духтур шудед, омада значит клиникаҳои хуб кор кунед дар ҳамин Тоҷикистонам. ақаллан як мисол оператсияҳои хуб омада кор кунед. ақаллан мисол муаллими хуб шудед, биед ақаллан ҳамон онлайн дарс диҳед мардуми худтомо, ба ақаллан инженери хуб шудед, омада проектҳои хуб кунед дар ҳамин ватани худтомо. ин беҳад зарур ай. манам як образование, ман дип академия ман тамом кардаги, як образование дипломная работа, медонед чизе навистаги будам ман. вақте ки дипломная работа навистан дар кор, ман сахт диққат карда, фикр карда биромадам ки чӣ хел нависам ки ҳамин коре ки дипломная работа мекунам, ҳамина ман дар оянда истифода бурдан том. дипломная работа ман навистаги будам водные ресурсы, запасы, возможности весь среднеазийский регион. То есть ман медонам ки Тоҷикистон ҳама як чизи потенсиали беҳтарини мо ин обай. барои ҳамон весь дипломная работа ман вокруг ҳамин кардам. 6 моҳ ҳама кор кардам, зато ман детально ҳаме чизе медонам ки Средняя Азия ба куҷо ба кадом проблема ай, кадом водный запас ай, запаси об чӣ хел ай, кадом гесуа кардан выгодне ай, кадомаша кардан мумкин не, куҷо ба об нарасидани сельское хозяйство, куҷо ба чӣ шуда истодааст, кадом нуқта. чуба ки ҳамон дипломная работа все равно кардан дар кор буд кохе. ман лӯши ҳавай мекунам ки камакак фоида расад халқам ба. шумоям ки рафтеду ҳамон инженерӣ ба хонед ага, ҳамон гиред як соҳаое, мана мисол як соҳая гиред ҳамин Тоҷикистони худтон чӣ кор кардан мешавад. як деҳа ба об бироред, як ҷо ба роҳ кунед, як ҷо ба ягон чизи технология нақс месохтагӣ, мисол заводҳои хуб, ҳамон дипломная работое ки дар ҳамон давлатҳо мекунед, ҳамин кора кунед. аз ватани худтон ба як гирифта як вая як направление омӯхта дипломная работа ба ҳавая кунед.
вақте ки шумо ҳава дипломна работатон ба карда буромадед, як 50%, 70% уже шумо информация ҷамъ мекунед. дарони дилатон ба ҳамин орзу мешинад. вақте ки шумо ҳамин кора кардед, дар дили дилатон ҳамин орзу мешинад. ба як рӯз на як рӯз вақте ки анча синну солтон ки рафту фаҳмишатон дигар шуд, ваз шароитон пайдо шуд, гашта омада ҳавая дар ҳамин ватан аста-аста амалӣ кардан метоед. як рӯз на як рӯз. иншоаллоҳ. мана мебинед ки худованд шумо ба саломатӣ метиҳад, шароит метиҳад, як одамои хубо шинос карда метиҳад. вақте ки нияти нек бошад, мешад. ҳамин чӣ мешад, бачаҳо. духтур бошедам ҳамин соҳа ба направление кунед ки мисол якта реабилитатсионный центри хуб кушам дар Тоҷикистон, дар ватанам, фалон кора кунам, ага фалон чӣ мешад. ё ки манам хеле ки мисол манам пересадка почеку, мана ин ҳозир ҷигарҳои касалиҳои ҷигару ман дигар ҷо давлатҳо нараванд. соҳаи илм ба бисёр кор кунед. соҳаи илм ба ихтироъкорӣ ба ихтироъкорӣ созаи сельский хозяйство хоҷагии деҳқонӣ ба мисол кишоварзӣ ба ки чӣ хел кунем ки ҳамин мардуми мо ҳамон меҳнате ки мекунад ҳамон меҳнате карда киш маҳсулот созем. технологияи ба қувват шавед. кор карде мисол мева ба, кор карде сабзавот ба, кор карде вай ба пахта ба, кор карде як чизе ёбед ки мана мисол агар соҳаи илм ба кор мекардаги бошед, як чизе ёбед ки ҳамин максимум массава халқи мо ба ҷои кор шавад. мана мисол дар давраҳои саюз ҳамин саюз омӯхта менталитету климати мо як омӯхтагӣ будааст, я нағз омӯхта кардагӣ. нигоҳ кунед, дар районҷоҳо пахта буд. пахта ҳамин шароити мардуми мо нағз бардошт. аз солҳои 50 то 80 бинедага то 85 то 90 пахта хеле шароит аз 45 50 вақте ки ҳамон ваё будан ко охе ҳамин заминои шаҳри тӯзу зафарободу мана ҳамин агар диққат карда бинед, ҳамин заминои мисол бустон масчою наву мана ҳамин ашту мана ҳамин заминои тарафҳои ҳамин бисёр ҷоҳа нигоҳ кунед, калхозободу мана ҳаминои бинед, ҳамин заминоа вақташ баъд аз ҷанги дуюми ҷаҳон обод кардан, ҳамон ваё заложникҳои ваё овардан, ҳамин чизо обод кардан, лесополосо шинунда, трубо карда, ҳамино обод кардан аст пахта шинундан. пахта даромади пахта бардошт шароити зиндагии ҳамин мардума. деҳқон мерафт кор мекард замин бою, ҳосила ҷамъ карда медод сразу пулаша мегирифт. ҳамин хел буд. резко шароити зиндагии мардума пеш ба буровард. дигар ҷоҳаи дигараш бинед, кӯҳистоно ба табак буд. табак шароити мардуми кӯҳистона пеш бурд. агар шумо олим шеду ҳамин соҳаҳо ба як чизе ёбед ки мана мисол хитоя бамбук як гала пеш бибурд, мана баъзи давлатҳоя бинед биринҷ рис пеш бибурд, мана баъзи давлатҳоя чой, шарланка мисол чой, ҳамин давлатҳо чой ваш, мана мисол дигар баъзи давлатҳоя бинед кофе основном пеш бибурд. Голландия бинед як гала чӣ, мисол фермерство, мисол гову, мана ин чизҳои бо мана ин голландская роза, мана ҳамин наука, олим ин чизҳоят ихтироъ мекунад. деҳқон не, деҳқон фақат ина баъд кор карда зиёд мекунад. ин кора деҳқон намекунад бачаҳо. ин кора олим месозад, баъд дасти лаборатория мебардорад, баъд дасти деҳқон ба метиҳад, баъд деҳқон ин кора пеш мебарад. деҳқон ина масштабировать мекунад. мана ин соҳао ба кор кунед. мана ҳамин соҳа ба рафта омӯхта ҳамин дипломна работата кадумет ки ҳамин куҷо мехонед, давлатҳои бегона мехонем, бародари азизам, ҷони ширинам, ҳамон дипломна работата ҳамин як ватанамо ба қуш кардан кор кун, аста-аста мешад. ман MBA тамом кардам, вақте ки стратегический менеджмент тамом кардам, ҳамон бам дипломна работам ҳамин чизҳоба сохтам ман. чӣ хел финансовой системе, финансовой модели система дар Тоҷикистон, банковская система пеш бибурдаанд. бисёр чизҳо ҳамон дипломна работа ҳамин коро ҳамин соҳао ба кунед, ҳам шумо ба фоидаш мерасад. як рӯз на як рӯз ватанамо ба хизмат мекунед. он бачаҳо агар худатам накардӣ, ҳамон советҳои маслиҳатҳое ки метӣ як касб кардан метод ва фоида мебиёрад халқи мо ба. ин беҳтарин чизҳое ки бояд ки ҳар як донишҷӯ, ҳар як довталаби мардуми мо бояд кунад. ин ҳаштум чизе ки ман гуфтанӣ будам. нуҳум чизе ки бояд шумо кор кунед. студент бояд ки одновременно ҳамин донишҷӯ сета направление ба одновременно кор кардана ёд гиретун. ин чӣ гуфта ки сета направление? якум дониша максимум гирифтан ки ман ин вақтата 24 соат ҳар рӯз
омуз хона болои худат кор кун. 1 минут вақтата бекор нагузарон. Туй гарде ин зам мегирифтааст, аз кулоб равам уретепа, то есть истрафчан, а истрашан равам ашт, а ашт равам шари туз, вай ҳам курсам зам мегирад, ин гапота парту як тараф. Бету ҳам туй авай мегузарад. То вақтата илмат бамон. Вақтата илмат мон. Чибаки зиндагит ки умад, рӯзу соаташ ки умад. Ягон ти ин гаштанот туба фоида намекунад, ягон ти ин одамо умада расхотои туя пулаша наметиҳад. Ахотират набурор. Ҳаме диққатата болои илму мухтам бамон. Дуюм коре ки кун, параллелна кор кун. Камакак вақти холиги дориме, параллелна кор кун ки ҳамун соҳаи худат барафта кор кун. Таҷриба гирӣ, таҷриба гирӣ, таҷриба. Мисол технологияи хуб шавед, равед кор кунед, сехҳои производства параллелна таҷриба гиред. Даже практика ба наравед, фақат вақти барои ҳамин диплом гирифтан практика гузашти, ҳа гузаштам. Не, барои ҳунар омӯхтан равед. Барои реальни таҷриба гирифтан параллелна кор кунед. Параллелна кор кунед ҳамунҷиба. Вақте ки ҳамунҷиба кор кардед, оиле ки камам тиян кор кунед. Аста-аста даромадтун метиҳад. Шумо ҳам студент хонданед, ҳамун кора карданед. Вақте ки мактаба тамом, то есть вуза тамом кардед, мактаби олия, шумо уже кадри таҷриба доред. Шумо уже дастатун рост шудагӣ. Ҳамунҷиба устозобе дастатуна рост кунад. Ин ноҳум коре ки бояд шумо кунед. Вақт эконом мешавад. Бисёр бачаҳо чӣ хел мекунад? 5 сол кор мехонад ё 7 сол, баъд аз вай мерад бояд 3 сол 5 соли дига стажировка мегузарад, 1-2 маҳ ин корхона кор мекунад, кор кардан наметавад, пешаш мекунад, унҷи мерад 3 маҳ кор мекунад, мутахассис нест, пешаш мекунад, таҷриби кори надорад, кор намеёбад. Не ки вақте ки шумо параллелна студент будагитун ба кор кардеду таҷриби кори гирифтеду кора фаҳмидед, дастатун рост шуд, мактаба тамом кардед, уже шумо автоматам карьера ҳаст. Автоматам таҷриби кори ай, фаҳмиш ай. Даҳум чизе ки шумо бояд фаҳмед, студент бояд худаша таъмин кунад. Студенте ки худаша таъмин намекунад, вай организовани одам не. Шумо ҳаракат кунед ки то 20 солагитуна якумин даромадатуна созед. Ман чӣ гуфта гап? Ман анализ карда буромадам ки одамое ки то 20 сола, мисол ман бачаҳо мепурсам, якумин пулата чанд сола будагит ба кор кардӣ? То есть первый свой деньги когда ты зарабатывал? Ман бисёр одамо мепурсам, якумин пулата чанд солагит ба даромад кардӣ? Чанд солагит ба кор кардӣ? Ман якумин пулама намедонам, синфи 1 будам ё 2 будам, ҳамин хеле буд. Колхоз барафтам, картошка ҷамъ кардаму, вақте ки меҳнат мекардем, рӯзтоша ба колхоз ба ёрдам мекардем, 1 сатил картошка медоданд колхозчиёба. Ман ба ҳамин 1 сатилчаи майда, фақирчи майда, ба сатил мегӯем, картошка доданд. Ҳамин картошка овардам, ларок ба фурӯхтам, 80 копеек буд, ҳамин хеле ман ба дод. Ҳозирам хотирам набуромадааст. Ҳавай овардам додам, намедонам акун аст бача гуфтам дод меё ками хел. А ҳамун вақт сар карда доимо дастман ба пул буд. Доимо пул буд ҳама вақт. Ин чӣ гуфтаги гапи ман? Шумо студент бояд худаша таъмин кардан тод. То ман анализ карда буромадам ки то 20 солагия одаме ки худаш аққалан пули аввалаша кор кардагӣ ҳаст, ҳамин одамо бисёраш ҳаёт ба муваффақ мешаду дастнигар намешад, бепул намемонад. Шумо бояд ки студент худатуна таъмин кунед. Ин гапи ман шӯхӣ не. Саволи ман шумо ман ҳамин ҳозир агар шумо бинед ки ман ҳамин якта бача ҳаст, як жигули кӯҳна қатти гашта истодааст. Ягон жигулии кӯҳна қатти. Не ки худаш харидагӣ. Ягон москвич кӯҳна. Худаш харид. Студент. Не ки ман ин қабаташ ба як бача ҳаст ки ҷиб қатти ҳай карда рафта истодааст, не ки падару модараш харидагӣ ай. А ҳамин дута одам кадомаш муваффақ? Ман муваффақ ҳисоб мекунам анамун бачае ки ҳамун жигули ё москвичи кӯҳна қатти, не ки пули худаш қатти гирифтага. Чӯбаки вай уже уверени ай. Вай чӯбаки уже шарофати меҳнату худододагиш қатти кардагӣ ай. Ана ин ба просто тӯҳфа гирифтагӣ. Майлаш ин дигар бача ҷиб қатти ҳам гашта истода бошад ки вай муваффақ не, вай меҳнати дасти худаш не. Фаҳмидед? ин даҳум маслиҳате ки ман шумо ба гуфтани ҳастам. 11 чизе ки мегӯм, ин муроҷиати сахти ман ба тамоми довталабон, ба тамоми абутуриентоне ки имсол шумо орзу доред ки рафта ягонҷо мактаби олӣ хонед. Падару модари шумо асҳоби қишлоқҳо, аз ноҳияҳо, аз районҳо, ҳамин падару модари шумо мумкин ки гову молаша мефурӯшад, пули охиронаша дода шумоя студент мекунад, донишҷӯ мекунад.
орзу мекунад ки шумо рафта мехонеду пагавая мехӯронед. орзу мекунад ки шумо меред мехонеду пагавая саришта мекунед дар сари калон солеш. ҳамон пула мумкин ки аз ризқи аз ҳисоби додару хоҳаратон эконом карда шумо бароя мекунад ҳамин падару модар. чунки вақте ки шумо дар қишлоқ зиндагӣ мекунед, наҳоят зиндагӣ мекунед, даже дар шаҳрам зиндагӣ мекунед, ҳеҷ пули зиёдатӣ нест, даромади зиёдатӣ нест ҳозир мардуми мо ба. ҳамин пула шумо бароя мекунанд, шумо бояд ки ҳамин пула агар ки шумо эҳтиёт накарда сарфакорӣ карда расход кунеду баъзеотон 1 сол 2 сол мехонед мепартед, ҳамиқа меҳнати падару модар кардагӣ барбод мерад. баъзеотон нағз намехонед, ҳамту номи хондан, фақат мӯй сар монда, либос пӯшид, либосҳои тоза каттача пӯшида гашта, ба дабдаба гап задан, телефонҳои курутҳой. бачаҳо, баъзеотон 2 сол 3 сол мехонеду мепартед, Россия меред, омада фақат пул қаттивай мегиред, зачототунаю хаякун чӣ гум шароида мехел будааст баъзеотон ба. Не ки мумкин не. шумо ояндаатонро надӯзед. студенте ки ҳамин хел мекунад, донишманд, донишҷӯе ки ҳамин кора мекунад, вай ман дӯз мегум, вай вор, дӯз. ояндаи худата худат дӯзиданӣ. оянда ҳаёте неке ки метонистӣ ки созӣ барои фарзандот, ту ҳавай аз фарзандот дӯзиданӣ. оянда ҳамон муваффақияте ки худат муваффақ шуда метоистӣ, ту ҳавай дӯзида нест карда истодӣ. ту худат барои бадбахт шуданат сабабгор шуда истодӣ. ҳаёт ин причинаи ту ҳаёт не. Зиндагӣ чапачақам кардай, зиндагӣ мана шикастай, зиндагӣ мана маҷбур карда. Не, ин беақлигари ту. зиндагӣ ҳама аз сараш гурзондагиай. тамоми олимою одамое ки дар таърих мондагиянд, ҳамаш аз сараш мушкила гурзондагиай. Не ки ваё аз мақсадаш гаштагӣ нест. фарқи ҳамоно аз баъзе ману шумо манамин. ваё мақсадаш гаштагӣ не. аз болои ҳунараш кор карда рафтагӣ. а бисёриҳо саҳлак агар мушкиле шуд мепартод мактаби олия, мепартод мерад то бозоршинӣ исусон. бозоршиния кун параллелна. ҳунарат бошад параллелна кун, худата таъмин кун. Не ки аз хотират набурод. хон. Хондан аҷоша ягон чӣ намегирад. Самый дорогооплачиваемый труд – это творческий труд, умственный труд. Тоҷикиштон мегӯм, а ҳама даромади қиматтарин, а ҳама меҳнате ки қимат меистад дар дунё, ин қимат, ин меҳнати илмиай, меҳнати ҳунари ақлиай. ҳунари дастагӣ пули бисёр намеистад. мана мисол кори сиёҳ ба одам зиндагиша дига карда наметавад. барои ҳамон ягон вақт напартоед. баъзе шумо мумкин ки мактаби олия партофта ҳозир куҷо ба Россия ё дига ҷо ба кор кардаста бошед, гашта хонетон. манам натонистам хондан соли 95, натонистам хондан соли 96. партофта рафтам, кор кардам, не ки баъд хондам. ҳозир аст ман 8 дипломамай, бо хонда истодиам. ҳозир бо орзу дорам ки бо наздикӣ ба онҷо хонам. чунки ягона роҳе ки одам ҳаёт ба месозад худаша, ин илмай. агар ҳаёт шумо ба шароит наметиҳад, шароити худатон созед. 12 чизе ки мехоҳам барои шумо гум, мақсади ҳаётитона нависед. мақсади ҳаётӣ доштан дар кор. як мақсаде ки як ранги маяк, ранге ки ҳамин карабл мерад ки маяк аз ҳо кунҷи он тарафи океан ба ҳамон маяк ба нигаҳ карда мерад, берега дида, шумо ба ҳам конечни машрут буданаш дар кор. ранге ки самолёт аз Москва паррад медонад ки Нью-Йорк рафтанаш дар кор. ҳаво ба ҳам ту гумроҳ бар ин намегардад ку самолёт. инсонам ҳамин хел буданаш дар кор. мақсади ҳаётӣ буданаш дар кор ки шумо точно донед ки куда ви стремитесь, куҷо ба шумо ҳаракат кард, кадом самт ба ҳаракат карданатон дар кор, кадом самт ба кирпиш ба хишт ба хишт монда сохтанатон дар кор. шумо ба мақсади ҳаётӣ буданаш дар кор. мақсади ҳаётӣ набошад, пеш намеред. ман орзу дорам ки як рӯз на як рӯз шумо мебинам дар ҳаёт, шумо мегӯед ки муаллим, шумо сабаби дигаргунии ҳаёти ман шудед. як рӯз на як рӯз орзу дорам ки шумо мебинам ки шумо дар ватан як ободе карда истодед. мо ҳама мо якҷоя шуда ҷамъиятамо ба пеш бурда истодем ки оянда фарзандҳомо азоб накашанд, оянда ҷияномо ё миллатамо сахт азоб накашад. мана нигоҳ кунед, агар ки мо ин корро накунем, чӣ хеле ки имрӯз азоб кашидан аз халқи мо, оянда фарзандҳои мо ҳам бо ҳамин азоба кашида мегардад. ман умед дорам ки ин суханҳои ман як чӣ шумо баҳра гирифтед. дар комментариҳо фикронатонро нависед.
در کامنتر نقشه هاتون نویسید، چی آموختید در کامنتر این چیزا هم نویسید. بعد همین چیزا اگر شما پدر و مادر هستید، فرزندتون داوطلب است یا دانشجو هست، رعایت کنید گوش کند. اگر که شما خودتون دانشجو هستید، یارو رفیقتون رعایت کنید که گوش کند. سلامت باشید.